Генерал Файзулло Гадоев, сардори пешини раёсати мубориза зидди маводи мухаддири Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон ҳанӯз таҳти ҷустуҷӯи байналмилалист. Мақомот аз кишварҳои хориҷӣ дархост карданд, ки дар сурати дастгир кардани Гадоев ӯро ба Душанбе таслим кунанд. Файзулло Гадоев бар асоси 5 моддаи кодекси ҷиноӣ аз ҷумла қочоқи маводи мухаддир, пулшӯӣ, суистифода аз мансаб ва ришвагирӣ айбдор ва ғоибона ба 28 соли зиндон маҳкум шудааст. ҳукми ӯро додгоҳи олии Тоҷикистон рӯзи 15 октябр имсол содир кард. Бар асоси кодекси мурофиавии ҷиноии Тоҷикистон дар ҳолати истисноӣ додгоҳ метавонад парвандаро бе иштироки муттаҳам баррасӣ намояд, агар ин нафар дар ҳудуди кишвари хориҷӣ бо ҷиноятҳои ҳамсон ба ҷавобгарӣ кашида нашуда бошад. Дар ҳоли ҳозир нуқтаи назари наздикони Файзулло Гадоев дастрас нест, инчунин ҷузъиёти парванда ва мурофиаи ӯ ошкор карда нашудааст. Аммо бино ба иттилои кӯтоҳе ки мақомот расман нашр карданд, ҳамаи амволи Файзулло Гадоев ба нафи давлат мусодира мегардад. Ҳамзамон Гадоевро аз рутбаи генерал майорӣ милиса ва ифтихорномаи ҷумҳурии Тоҷикистон маҳрум карда, бо фармони вазири умури дохилӣ ҳамаи медал ва нишонаҳои саристинагии ӯро аз эътибор соқит донистаанд. Файзулло Гадоев соли 1959 дар ноҳияи Узуни вилояти Сурхандарии Ӯзбекистон таваллуд шуда, аз соли 2002 то 2007 сардори раёсати мубориза бо қочоқи маводи мухаддири Вазорати умури дохилии Тоҷикистон буд. Соли 2007 бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз мақом озод шуд. Дар сомонаи идораи муҳоҷирати Вазорати корҳои дохилии Русия Файзулло Гадоев ба ҳайси мутахассиси содиқ ба касб муаррифӣ шудааст. Бино ба иттилоe ки дар ин пойгоҳ дастрас аст, Гадоев солҳои 80 донишгоҳи миллӣ ва сипас дар соли 2005 донишкадаи андоз ва ҳуқуқи Тоҷикистонро хатм кардааст.